хабаре дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр гардид ва паҳн шуд, ки гӯё як зане ҳомиладоре келас ба дунё оварда бошад. духтурон ва табибон ин ҳолро дида мегӯяд дар ҳайрат афтоданд. оё ин ҳақиқат дорад ё ин ки не? хостам дар ин бора каме бар шумо маълумот диҳам. ҳақиқат дорад ё ин ки не? пас аз чанде бар шумо маълум мешавад. хуб дӯстони азиз, наворро бо диққат то охир хуб гӯш кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон ва хоҳарони аҳли ислом ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умар. бо шумо ҳастам Ёсинҷони Муҳаммад, мисли ҳамеша. дӯстони азиз, баъзан хабарҳоеро дар сомонаҳои иҷтимоӣ мешунавем, ки инсон бо дидану бо шунидани ин хабарҳо дар ҳайрат меафтад ва ба ақли инсон рост намеояд ва дар фикр фурӯ меравем. мегӯем, ки оё ин чизе ки ман шунидам ҳақиқат дошт ё ин ки ин ҳодиса рух додааст. худ чунин фикр мекунем. аммо ман хабареро шунидам, ки гӯё духтаре калтакелас ба дунё оварда бошад, таваллуд карда бошад. қисса чунин аст. марду зане соҳиби як духтар буданд. духтарашон духтаре ки хуб ба оя мерасад ва духтаре ки ба балоғат мерасад. рӯзе аз рӯзҳо мегӯянд духтар шикам дард мекунад ва модар муроҷиат мекунад. модар мегӯяд, ки дорухӯр хуб мешавад бачам. ҳамин хел духтарак дору мехӯрад ва ин дард давом додан мегирад. аз байн моҳҳо мегузарад, аз байн рӯзҳо мегузарад, аммо ин дард бас намекунад. вақте падар ки аз сафар меояд, зан ба шавҳараш мегӯяд, ки духтарам мегӯяд шикам дард мекунад. хеле рӯз шуд, хеле вақт шуд. падар мегӯяд хуб, саҳар ба беморхона мебарем. вақте духтарро ба беморхона мебаранд, онҳо бо тариқи ӯзӣ вақте тафтиш мекунанд, духтар гӯё ҳомиладор бошад. падару модар ин ҳолатро мешунаванду хеле ғазабнок мешаванд ва модар бошад доду вой мегӯяд, духтарам моро шарманда кард, аз ӯ инро интизор набудем. чаро чунин кор кард? чаро даст ба чунин корҳо зад? падар ба зани худ нигоҳ карда мегӯяд, ки ҳоло чизе маълум нест. каме сабр кун, духтар ҳоло духтар асту шавҳар накарда бошад, чӣ гуна ҳомиладор мешавад. пас аз чанде табибон вақте ин ҳодисаро мебинанду дар ҳайрат меафтанд ва ба назди падару модари духтар меоянд. мегӯянд, ки таъҷилан духтари шуморо бояд оператсия кунем, зеро дар шиками ӯ чизе ҳаст, ки на ба одам монанд асту на ба дигар чизи ҷондор, яъне хеле хатарнок аст. падару модар ин ҳодисаро мешунаванду ғамгин мешаванд, розӣ мешаванд ва оператсия ба анҷом мерасад. вақте ҳангоми оператсия онҳо аз шиками духтар калтакелас мебаронанд ва ин ҳодисаро табибон ба дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекунанд ва аз ҳамон вақт мегӯяд, ки яъне духтаре калтакелас ба дунё овард.